Нафаҳмидам. Як вақт мегам, зангир будӣ, чӣ хеле шидӣ гам зангир? О, зангир шидем ява. Баъд дар сари дарсархон шидем, и бачаи калон, духтари калон маслиҳат канд, гуфтанд, ки ата, чӣ мекунӣ, зангирӣ меган. Гуфтам, ҳо, мефурама, зани ёш бигирам. Баъд гуфтанд, ки биен, ата, ма мебарем дар Душанбе, квартира, зани ёш мегирем, метем, роҳат куна, дар зиндагӣ азоб кашида, сари пирёшда роҳат куна. Маву кампир гӯш кем, гӯш кем, кампир мегарда, мега, ки бачаме, майлиш, ма розӣ, барин отата дар Душанбе квартира бигирем, зани ёш бутем, роҳат кунаву хонара бемардак намонед, амардак ёша бигир, биёре, хонара ҷазир накунед. Шугани қапид, нагирифтум, дигар нарафтум амусу. Намегири дигар? Не, занак хеле гуфта, дигар шум ка қатиам кампир то охири умр нест, хеле тари зиндагӣ сабаб шидами кор. Агар ақлат бирасад, додар, ба як зан бизӣ.